ҳамасола дар мавсими тобистон бо инобати таътили тобистонаи мактабаҷагон ва мувофиқ будани мавсими сол барои истироҳату фароғати наврасон истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳриву назди мактабӣ фаъол мегарданд. Ба иттилои масъулини шуъбаи маорифи Нуҳияи Исмоили Сомонии пойтахт, ҷараёни таълим дар майдончаҳои солимгардонӣ назди мактабҳо дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди Нуҳияи Исмоили Сомонӣ барои қабули хонандагон ба майдончаҳои солимгардонии назди мактабӣ омодагии хуб дидаанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақам 26 ду синфхонаро барои гузарондани машғулиятҳои таълимӣ, толори варзиш барои машғулиятҳои солимгардонӣ омода намуда, дар самти таъмини хонандагон бо хӯроки гарм низ чораҳои зарурӣ андешида шудааст. истироҳатгоҳи мактабӣ як намуди муассисаи таълимии фароғатӣ мебошад, ки барои кӯдакони наврасон ташкил шудааст ва дар истироҳатгоҳ барои ҳадафҳои асосии истироҳатгоҳи фароғатӣ ин мебошад, ки фароғати солимӣ барои хонандагон ва истифодабарии маҳолаҳо маракати эҷодии онҳо, ташкил намудани бозиҳо, мусобиқаҳо барои хонандагон ва пешгирии бекорӣ дар вақтҳои таътил аз корҳои номатлуб. дар ин муассисаи таълимӣ дар 4 баст 40 нафарӣ ба фароғати тобистона ҷалб карда шуданд, ки қисме аз онҳоро хонандагон аз оилаҳои камбизоат ташкил медиҳанд. ба андешаи мутахассисони соҳа фарогирии кӯдакону наврасон ба майдончаҳои солимгардониву истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ баҳри таъмини фароғати онҳо заминаи мусоидро муҳайё менамояд. ман Алиева Робия, хонандаи синфи 4Г муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақам 26 мебошам. дар муассисаи мо тӯли чанд сол аст, ки истироҳатгоҳи назди мактабӣ ташкил мешавад. мо дар ин ҷо баъди соли ба охир расидани соли таҳсил омада истироҳат мекунем. дар баробари машғулиятҳои зеҳнӣ хонандагон ҳамчунин ба машғулиятҳои ҷисмонӣ аз ҷумла рақсу сурудхонӣ машғул мешаванд, ки ин баҳри хубу гувору гузарондани мавсими истироҳат ба хонандагон таъсири мусбат мерасонад. дар ҳар як майдончаҳои солимгардонӣ, ки дар назди муассисаҳои таълимӣ таъсис дода шудааст, дар 4 баст дар маҷмӯъ 160 нафар ба истироҳату фароғат ҷалб мегарданд. кӯдакону наврасон, ки хонандагони ин муассисаҳои таълимӣ мебошанд, дар муддати 12 рӯз ба фароғат ҷалб шуда, ба онҳо мураббиён аз ҳисоби омӯзгорони муассиса машғулият меомӯзонанд.